Анаиш чисто барои подписчикҳо. Подписчикҳои Инстаграм зинда бошед. Айни ҳол мо дар ҳамин туннелҳои раҳи хучанд ҳастем. Пробкай. Чӯ бо пробка шид намедонам. Миравӣ. Ина ҷурам. ҷода нав баҳор. Баҳор. Ини тараф баҳор амайлу. Болор нигоҳ кунед барфа. Тарафа нигоҳ кунед. Барфро дидед? Ин ҳамунам сафед-сафедое ки мебинем барфа. Хиёли хоҷ накунем. Хиёли чағора. На. Ай дара ов омадеста. Ай дара ов омадеста. Ай дара ов омадеста. Ай шаш дара ов ин дара ов омадеста. ҳами гирд ба гирд ов омадеста ҳар тараф. Сози яка. Сози брат инҷа коро хуба. 100% мегирем ака чӯ бане.